тамошобинон шумо бениҳоят мепурсидем ки билетҳои конференсияти танҳо барои командаи Хитай мегуфтем ки хоб, лекин ҳангоме ки дар ватани азизи худмон даромадем дигар эҳсосото дигар хел шуд ва имрӯз барои Фаберлик Тоҷикистон билетовона ба савдо мондем, лекин беҳад кам мондагиай билет. Я шахсоне ки худи ҳозир менависанд, шумо метонед ки дастрас номерҳои ватсапи хидмат метонед, шумо метонед ки иминои да ман муроҷиат кунед. Як бор дигар муаррифӣ мекунем ки дар конференсиямо чӣ кор мешавад. меҳмонҳо аз 5 давлати рӯи ҷаҳон, лидери бақуввати Тоҷикистон Фарангиз Ҷафарова бо супер баромади худаш дилҳои шуморо ба даст мебиёрад. аз шаҳри Россия Марьяна Умарова ва Саида Раҷабова барои шумо историяҳои успехи худшона, роҳҳои методҳои кории худшона барои шумо нақл мекунанд. аз давлати Қазоқистон рақами ягаш, аз давлати Туркманистон рақами ягаш ва як гала розгӯшу падаркаҳо ва бо рақсҳои зебои ансамбли падида мо рӯҳи шуморо шод мегардонем. билет бениҳоят арзон аст. дар пули билете ки шумо ба чорабинии мо мегӯем ҳеҷ чӣ намешавад, лекин шумо дар инҷа тамоми ҳаётона дигаргун мекунед, зиндагии нава барои худтон мекушоед. смсҳои шуморо шахсоне ки мехоҳем, занҳои бомақсадатон ба ман интизорам бинависем, ман барои шумо билета дастрас мекунем, ай хидма дастрас мекунед. бо як бори дигар хоҳиш мекунем ки билет беҳад камай, хафа нашавед, шахсоне ки успех кардем ошдод шавед.